Ассалому алайкум дӯстон ва бинандагони шабакаи Деҳқонбача. Рӯз ба хайр бошад. Дӯстони азиз, имрӯз шанбе қарор дорем дар шанбебозори ноҳияи Фархор. Ҳар чӣ ки нархш аниқ мешавад, дӯстони азиз, махсус молои маҳаллиро бисёр бародаро хоҳиш кардан, говои гусаладор, буқачҳои майда. Дар рафти навор мекунем. Имрӯз бениҳоят, дӯстони азиз, молу говам зиёд ромадагиай. Намедонам ак нарх ба охира чӣ хел мешава. Бубинен, ай ҳозиян ҳамиҷо ҳама прай. 15 январай 1000 рубл русӣ ба 148 сомон баробар шидагиай. Лекин дӯстон, бениҳоят молу говам бисёр ромадагиай. Хая ки дар рафти навор мебинем ки нарх чӣ хелай. Ҳозӣ саҳар қатъи агар ҳама ина нархҳоша бупурсӣ, баланди бад меган. Мо камтар меистем ки нарх ҷоша бигира, як бозор ҷоша ки бигира, нархи аниқ шава, баъдан навор мекунем. Як як ҳамаша, дӯстони азиз, гап мезанем барои шумо. Ва дӯстон, касе ки дар канал подписаться кардагӣ нестай, ҳатман подписаться кунед, то аз видеои оянда бохабар бошед. Дастгирира фаромӯш накунед. Боз фикри ақидаҳои худтона дар комментария ҳатман банависед. 10700 сомон ана буқаи сиёҳ савдо шидагиай. Ира ки мекишанда қасобо гирифтагиам. Бародаро дина навиштан ки фақат буқа навор мекунем, мо қасоб нестем. Дуруст, шумо қасоб нестем. Вақти фурӯхтани буқао шидагиай, бачаҳо бисёр хоҳиш мекунанд ки мақсад фиреб нахӯрем вақти фурӯшта. 10700 анави савдо. Салом алейкум подписчикои Деҳқонбача. Инами буқара ма буқаи Қизилсуай Фархор. 6200 сум савдо шидам. 6200 сомона буқача савдо шидага. Ай ноҳияи Фархор худди бачаҳои регар гирифтагӣ. Навята гирифтӣ? Моли хуб ҷудо кардагӣ. Насиб кунад. 12950 сомон савдо шидан буқаи калон. Ҳолиам мебандем мегӯянд, ба баста нагуфтагиан. 12950 сомон. 13200 шукадеста надодаста. 250 сум болои додеста. Буқачаи парода карпатский, бародаро, 11 моҳа буқай, лекин молай охир қади қоматиш маълума. 9470 сомон гирифтем худмон. Ҳозир вазнша мефаҳмем ки чанд кило чанди меғалта. Ёли хурдагӣ нест авқота. Барои бастанай долга веста бениҳоят моли хуба. 304 кило. 31 сомонӣ вазни зиндаш ғалидагиай, не ки мол супермол ай охир. Савдо шида нави гов, гови буғзи наздик дамизоай, ҳам харобай, ҳам маҳаллиай, говои зотӣ неста. 8650 сомон савдо шид. Буғзи дами зоидан ки рӯзада мезояд. 8650 савдо шидаги анаи буқача 5000 сомон. 8 моҳа буқача меган, лекин зиёдтарам ки бошад. 5000 харидай бо мефурӯшаш. Ғуноҷин савдо шидаги. Савдо шид 4300. 4300 сомон накардем инҷа. Савдо шид охир? Савдо шид. Но гӯйда, оно зӯйда. Моли соз буда кӯчабланд, хай харобтара як мол карданда. Қади қомати соза буланда. 4300 савдо шид. Бақай калон, бақай сементал. Нархша 28 000 сомон мега, савдо мекунем. Бозор мега 24, ай 25 поён када надода. На худаш меброяд. Вазни зиндаш савдо шидаги бародарон, ҳами гов гусалаш қатъи гусалаш хонаҷини калон шидаги. Говам гови хуб, қадбаланд, гови ёш. 12 000 харид аст худаш. Димоҳа. Димоҳа шакл аниқ нест, димоҳа. Димоҳа тарафтаги мега харидаиш 12 000 сомон харидаги, бо мефурӯш мефурӯхтаиш. Бепулай. 12 000 арзон а? Арзон а? Ҳанаи Бухора ҳар душа якҷоя, бухай алаву сиёҳ. Бозор бозор 21 500 сомон кадестай. Чанд харидади шу? 11 100 шида гӯш 10350. 11 100 иша хариди, 10350 уша, ҳа? Кай гирифта будӣ? Як ҳафта шид. Як ҳафта пеш гирифтагия. Ҳар душа якҷоя як ҳафта пеш бигем 21 450 худаш мега гирифтагим. Хай гов бизнесе ха гапи рост надораву. Ҳозир 21 500 сомон бозор кардеста. Иш моли хуба, иш. 1800 сомон анаи бухай сиёҳ савдо шид. 341 кило. Чанд савдо шид? 9800 сомон савдо шид. Чанд қа мешава ба? 28 сомону 80 дирами вазни зиндаш ғаллагиҳо. Гусалачаи нар. Гусалачаи нар гови маҳаллӣ. 8000 сомон мега. Ай говам хароб да. 8000 сомон мега, савдо мекунад. Бозор чанд кард? 6800 сом бозор кардагия мега. Бача да пеш. Рӯзи ҳамро Мода. Гусалачаи модак бародаро. Гусалачаи модак анаи гов харидаги ай 8600 сомон харидай, бо мефурӯшаш. Шири 6 литр мега. Харидан соҳиби 6 литр гуфтаги ай. Бо мефурӯшаш. Дар кор нест, гови маҳаллӣ ай. И лави бозора бародаро, бисёрш мега бозор буд мешавад, камера мекунӣ, не, и тараф охири бозора иҷа хеле тинук айна, иҷа бозор мешава, э срафтагӣ ва талп. Гусалаш нарай мода? Гусалаш нарай. Гусалачаи нар. Гусалачаи як 6-7 рӯза. 6-7 рӯза гусала. Шириш чанд қа? Сар бега, 6 литр сар бега. Сар бега 2 литр шир дора. 6 литр мега соҳибаш. Нархша чанд гуфтӣ? 10000. 10000 мегӯӣ, савдо мекунӣ? Савдо мекунӣ. Бозор чанд кард? Бозор 8,5. 8500 сомон бозор кардагия. Инҷа ғуноҷини буғуз савдо шуда. Чанд? 5500. 5500. 5400 савдо шуда буд. 5400 савдо шуда, 5550 гирифтанаш. Олям. Олям. Эу бисёр мага. Хонаи комира сӯзондагӣ намакаса, 6500 мерава. Э, дадисти боша 7000 мефурӯшӣ. Анаё бақачҳои майда хоҳиши хидди шумо бародаро, анаё бақачаи алаака 3500 сомон мега савдо мекунад, бозор мега 3200 сомон када. Анамиро аз нигоҳ. И сияша чанд гуфтӣ? Сияша 4000 сомон мега, бозор чанд кард? 36. 3600 сомон бозор кардагия. Ай тараф ҷои модагова. Анаи буқа 10600 сомон савдо шидага, иам барои бастан. Тамоман мега эм хурдагӣ нест, не ки корпусиш бениҳоят ғавс шуда. 10600 бо мебанданаш мардако барои бастан гирифтагиан. Гӯсалачаи нарак буқача, учаш, учашам гови хуб. Савдо шуда 10000 сомон. 7-8 литр шир 10000 сомон савдо шудагӣ. Ай буқачаи сафедак 6200 сомон савдо шудагӣ. И қатиё чаш буд, ҷидош кардан ай. Ай учаш ҷидош кая? О калгов буд, учашам гови зур буд. 6200 сомон савдо шудагӣ. Нархи буқачаҳои майдаак бародаро, анаи буқачаи алаак. Чанд ир чанд сумай? 4400 мега то 4100 сума мега карданаш. И сиёш чи? Мода? 34 наи буқачаи сиё яйсоби чи 34 мегуфта бошам. Борик буда. Бо гап мезана. Сафед чи? 3700 ё 800? 800, 3800 мегуфта иша. Нархҳое ҳастанд ки бо савдо мешаванд, худшон гуфтаистанд ҳамахел. Як гови модам, тамоми намудаш фарбаи хароб, ҳамаи намудаш ҳаста бародаро. Гови маҳаллии хароб бисёр суроғ карданд, ҳамин гов савдо шид 3520 сомон. Гови хароб ё барои бастану бонӣ кардан да 3520 сомон ҳамин савдо шид. Чанд гуфтира? 17000 надодиш? А бача бигӯш ки.